Соҳиби Дуррату Носиҳин мегӯяд, вақте мегӯяд ба назди қабр овардан ва дар дохили қабр ки вақте гузоштан, Абузар аз ҷош хест ва гуфт: эй замин, гуфт, эй қабр, медонӣ ки алҳол меҳмони ту кист? Имрӯз, гуфт, меҳмони ту духтари пайғамбари Худо Фотимаи Заҳрост. Имрӯз меҳмони ту, гуфт, зани ҳазрати Алӣ разияллоҳу анҳуст. Имрӯз меҳмони ту, гуфт, модари имом Ҳасан ва модари имом Ҳусайн аст. Ин замон, мегӯяд, як нидое омад: ана мавзеъу ҳасаби ва насаб, иннама ана мавзеъу амалу солеҳ. Э Абузар, гуфт, гӯш кун. Аз замин садо омад, мегӯяд, ин қабр ҷои мавзеи ҳасабу насаб нест. Инҷа духтари ки ҳастӣ, инҷа бачаи ки ҳастӣ, инҷа эшонзода ва шайхзода ҳастӣ, инҷа, гуфт, инҳо ҳеҷ аҳамият надоранд. Ин хона, гуфт, алмавту яъти бахтатан валқабру сандуқу ламал. Ин, гуфт, сандуқи амал аст. Инҷа амал, гуфт, эътибор аст, унҷа амал эътибор будааст. Соҳиби Дуррату Носиҳин мегӯяд, вақте мегӯяд ба назди қабр овардан ва дар дохили қабр ки вақте гузоштан, Абузар аз ҷош хест ва гуфт: эй замин, гуфт, эй қабр, медонӣ ки алҳол меҳмони ту кист? Имрӯз, гуфт, меҳмони